давоми 6 моҳи соли ҷорӣ ба филиалҳои ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд ҳамагӣ 1296 аризаи шаҳрвандон ворид шудааст, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 21% зиёд мебошад. Дар ин бора Парвиз Ҷабборзода, котиби иҷроии филиали ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд, ҳангоми натиҷагирӣ аз фаъолияти 6 моҳаи ин ниҳод маълумот дод. Вай таъкид кард, ки аз шумораи умумии аризаҳои ворид шуда 23 ариза барои баррасӣ ба филиалҳои шаҳру ноҳияҳо ирсол гардида, 87 ариза аз ҷониби котиби иҷроии филиали ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд сари вақт баррасӣ карда шудааст. муроҷиаткунандагон бо маводи хӯрока баҳре аз онҳо бо маблағ ҳамзабон ба маводи гигиенӣ таъмин карда шуда. аризаҳо асосан аз ҷониби шаҳрвандони ниёзманд, маҳибони гурӯҳҳои як ва дуюм, пиромсолон ва модарони яккаву танҳо, шахсони бепарастор ва ятимони кул ворид гарда истодааст, ки мазмуни аксарияти онҳо ин растондани кӯмакҳои моддӣ ва молиявӣ мебошад. аризаҳо ба унвони филиалҳои ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд асосан аз ҷониби шаҳрвандони ниёзманд, маъюбони гурӯҳҳои як ва ду, пиронсолон, модарони яккаву танҳо, шахсони бепарастор ва ятимони кул ворид гардиданд, ки мазмуни аксарияти онҳо ин расонидани кӯмакҳои моддӣ ва молиявӣ мебошад. таъкид гардид, ки ҳамаи муроҷиаткунандагон бо маводи хӯрока, бархе аз онҳо бо маблағ, ҳамзамон бо маводи гигиенӣ пурра таъмин карда шудаанд. барои қонеъ намудани аризаҳои муроҷиаткунандагон дар нимсолаи аввали соли 2022 зиёда аз 20 000 сомонӣ маблағи нақд ва зиёда аз 12 000 сомонӣ маблағ барои харидории маводҳои хӯрока ҷудо карда шуд, ки ба муроҷиаткунандагон баҳри расондани кӯмакҳои яквақта дар намуди маводи хӯрока масриф гардидааст. қайд кардан ҷоиз аст, ки маблағҳо аз ҳисоби шаҳрвандон тавассути сандуқчаҳои хайриявӣ, маблағҷамъкунии анъанавӣ, фандрайзинг ва ҳаққи аъзогӣ ҷамъоварӣ карда шудааст. филиали ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд аз фаъолияти 6 моҳаи худ натиҷагирӣ намуд. иттилоъ дода шуд, ки ҳоло шумораи аъзои ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар миқёси вилоят ба 6602 нафар расидааст, ки ин нишондиҳанда дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузаштаи 2021 наздики 40 нафар зиёд мебошад. шумораи волонтерон бошад дар ҳудуди вилоят ба 2811 нафар расонида шуд, ки ин нишондод соли ҷорӣ 5% афзудааст. дар умум давоми нимсолаи аввал дар миқёси вилоят шумораи аъзоён 9%, волонтерон 7% ва ташкилотҳои ибтидоӣ 5% афзудааст. дар ин давра байни аҳолӣ корҳои фаҳмондагиро доир ба мақсаду маром ва фаъолияти ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон ҳамагӣ 48 воҳкунӣ, 305 чорабиниҳои гуногуни хайривии иҷтимоӣ, фарҳангию варзишӣ дар донишгоҳҳо, мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, корхонаҳои муассисаҳо, инчунин 144 баромад тавассути радио ва телевизионҳо чопи мақолаҳо дар рӯзномаҳои вилоятиву маҳаллӣ сурат гирифт. нисбат ба нимсолаи аввали соли 2021 13% зиёд мебошад. маблағҳое, ки барои оилаҳои камбизоат ва ниёзманд сарф карда мешавад, аз ҳисоби шаҳрвандон тавассути сандуқчаи хайриявӣ, шахсони саховатманд ва ҳаққи аъзогӣ ҷамъоварӣ карда мешавад. дар 6 моҳаи аввали соли ҷорӣ беш аз 20 000 сомонӣ маблағи нақд ва зиёда аз 12 000 сомонӣ маблағ барои ятимону ниёзмандон ва маъюбон барои харидории маводи хӯрока сарф карда шудааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.